салом алейкум дӯстони азиз бародарои меҳрубон. боз як хонаи фурӯшӣ, ин хонае ки мебинед, хонаи детажа 4 дар хона дора. Хонара фурӯхтесиян 1 миллиону 200,000. марҳамат, касе ки гирифтания 10 сотиқ замин дора. ина пешиден эмтари гуфти гапо як дайрочаи дигарам дора. инҷа инҷа заминша. ногуфта намонем ки дӯстони азиз ин хона ҷойгирӣ дорад дар Новогородский област, город Боровичи, айдрини шаҳр 4 километра. инҷа пеш хона тоистон мебарои дамш мегирӣ. Алло, привет. Я не придешь в школу, мне не успеть будет в 5, потому что иду на автобус, у меня по работе. Марабай, канадзе, Миша. Алло, привет. Я не придешь в школу, мне не успеть будет в 5, потому что иду на автобус, у меня по работе. инҷа пеш хона тоистон мебарои дамш мегирӣ. ина хай свет несаёзиашда. ина инҷа медои як хона. инҷа ина хай як камтар рӯшанӣ. инҷа як хона, инҷа калидор, инҷа кухни, ай кухни, инҷа кухни. ина печкаи калон дора. инҷа як бо як хонаи дигаш. инҷа як хонаи дига. як хона. инҷа якум этаж. дӯстони азиз, лестница дуюм этаж. инҷа калидоро ҷудо мекунад ба хона. инҷа ба хиёлам бо як хонаи дигар. о ина хона буда. ду хона друн ба друн, не калидор кардида раздельне. инҷа печка. инҷа як хонаи дига мешавад. инҷа бо як хона. инҷаро маҳкам мекунида. не меҳмонхонаи калон. инҷа бо як хоначаи дига метавонӣ ки айс дара маҳкам кунӣ. айси ус як хона меша, инҷа бо як хонаи дига меша. ҳам хеле. инҷа бо як калидори дига буда. инҷа дам хона хелум. инҷа балконаи чи аст? инҷа криша буда, криша.